در کار نیست. ما تنها یک تا چیز میخواهیم، حکومت همه شمول تمام منطقه ها با از همون منطقه رهبر باشد، начальник милиса ай ҳамон минтақа бошад. давлатҳои пешрафтаи дидем ки мо ғуломем ку ғуломо бур омад аз давлат, давлатҳои пешрафтаи тамошо кард. ин давлатҳода фақат фарзандои шумо меомад ку фарзандои нами калонное ки калану пулану намедонам ҳама чи шумо меомад роҳбарое ки омадагиен хеш авлодтон ки шумо омадагиен. моям ғуломо буромадем дидемиш гуфтем ки ҳо гуфтем инҷода ҳама шумул будай ку ин ҳукумат да ҳама кор мекардай ку ай як минтақа кор намекардай ку амин территория ки амин намедонам як штат да бошад амин штат кор мекардай ку прокуроршам начальник милисияшам чӣ ба ай мо да ҳамаш ай як ҷо меёрад. барои он ки дезӣ меёрад фаҳмидем хондем таҳлил кардем баъд гуфтем солош қати шишта дигаро да фаҳмондем дурунда будаги партизано да фаҳмондем нишон додем видео кара солош қати гуфтем инам хеле бо переводчика уҷашином бо фаҳмондемш ина ҳукуматаш ина иш айҷа иш айҷа иш айҷа оно милисааш иҷа иш ҳамара фаҳмондем. баъд чӣ шуд? давлати пешрафта анам хеле давлат месозӣ хеле нест ки ту гири як кас биёяд аҳамун ту ғулом кунӣ. ин чизо фикру ақидаи кӯҳна, ин фикру ақидае ки пеш мондагӣ, ин чизоро бояд дур кунид. кадом може шояд баъзет ҳукумат да кор мекунӣ бо ҷои падар намедонам калонсол бошӣ таҷриба дорӣ, намедонам мухолиф бошӣ роҳбар бошӣ таҷриба дорӣ, лекин он методе ки ту мегӯӣ ӯ методи ту кӯҳна шуд. бояд пеш равӣ, пеш бояд ҳамашумул бошад ҳукумат. мегӯем ки шумо ҳама демократия мегӯем. демократия гуфта чия мефаҳмед шумо? демократия гуфта тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ мардумӣ аст ва мардум таъин мекунад, озод мекунад. майли эмомалӣ раҳмон 31 сол шуд диктатор, қати авлодуш ин тарафиш да бо чӣ ҷин задай, ин тараф ҳам мода даъво мекунад, оппозитсионер мухолиф мада даъво мекунад, телефон мекунад, гирья мекунад. 7 сол 5 сол 6 сол чида ҳаминҷода документ надорад. янгае ки митингда намерад, ӯ митинг рафтай ин бачаҳо ки ҳастанд чи зану мардум митингда рафтай ё документ надорад, янга документ дорад. янга документи паноҳандагӣ, янга гретсия мери, янга ки одиқ кунӣ барои ҳама документ карӣ. куҷо мери? мегӯи партизан намедонад? партизан ҳама балое медонад. ту куҷо мери, чӣ кор мекунӣ? дигаро да иҷозат нест. дигаро ғулом бояд бошад. чӣ ба? уҷадан ҳама хел, ин тарафашдан ҳама хел. хуҷаино контрол мекунад, ғулом экспорт кунтон. ғулом экспорт кунтон, биёрен ғуломоро иҷода айку бо қувваи корӣ истифода баред. оё бас нест? ина ненасильственная, вот ненасильственная тактика, вот ненасильственная говорит, вот инам хе ҳаққа гап мезанад. ҳақ ана ин аст. чӣ ба? ӯ аъзои гурӯҳи таст, ӯ намедонад оппозитсионери шумо аст. чӣ ба ӯ документ надорад? 7 сол шуд, 8 сол шуд, тамоми митингда иштирок карда мода даъво мекунад. намедонам ӯ тараф ҳукуматда пир рай бо даъвогар. ин тарафаш ки чӣ ба янга дорад? янга митингда нарафтай ку. барои чӣ? янга гретсияда мерад, барои ҳамақа намедонам австрияда мерад дамгирӣ истироҳат кунӣ. ай пуле ки шумо ҷамъ мекунед бо ҳамин камбағал туда 30 еврои метан, намедонам пул ҷамъ мекунед шумо отчет метен, наметен. барои чӣ? ғуломои токае истифода мебарем. моро дига истифода намебарад ягон кас. мо ҳурматтон мекунем. ҳурматтон мекунем, айшоти мо зиндагӣ кардан бас кунем. бихезем миллионтона банд не кор кунем. бихезем миллионтона банд кор кун. ҳам кетманата дастат ба бигӣ, намедонам кор кун. чӣ ба айшоти мо зиндагӣ мекунӣ ту? мо туда чием? мо туда ғулломем? не, ғуллом нестем. мо гап задаам мегирем, безорат мекунем, девонат мекунем, любой забон ки гап мезанем. ҳоли ҳар як мухолифу мубориз ҳамихе тайёр мешад ки буромада худаш ошкор гап мезанад, бо ошкор инами чашму рӯб да нигоҳ кара гап мезанад. мега ки ту ки
любоет ки чи ҳамо эмомалит ки як ки чи связка дори бо байни якдигартон. лекин мо ягон касда бадӣ намехоҳем. мо танҳо объективни анализа мехоҳем. бояд мардум объективна анализ кунанд. мардум бояд объективона таҳлил кунанд. чӣ ба инамин мардум инамиқа рӯз истодагиай инамин Иззат Амон, инамин Вазирбеков, ина Чоршанбе, намедонам Амриддин Аловатшоев, намедонам Далери Имомалӣ, Пир Муҳаммадзода, очаи уну Абдураҳмон, анаи дусета дига бачаҳое ки ай гурӯҳи 24 дига ҳизбу ҳаракато, бачаҳои радавои состави оппозитсия да. баъд анаи бачаҳое ки аз ҷониби ҳукумат дар ҷанги авангарду павангарди дигаро ки дар ҷанг кушта шуданд. барои чӣ? Нинасил синиде ӯ айҳисси миллӣ ватандӯстишон хестан гап заданд. ёш гап зад ӯ ҷанг дарафт айҳисси миллӣ ватандӯстишон фарзанди ты нарафт. фарзанди ты шиштагиай. фарзанди любой депутатат, любой вазирит, любой хона даштагиай. ана ё рафт. Нинасил ина киштем. Чӣ ба? шумо медонед ки фарзанди шумо баровардгар шумо мекишен хиттон барои ма роӣ намекунед. значит шумо медонед ки моро ҷанг дар роӣ мекунед, медонед ки мо бояд бимирем, фарзанди шумо намурад. Ама хе хорошо, дига мо намерем. ба чӣ кор мекунем? намерем, мерем таки сангда хом мерем. чӣ кор мекунем? ба ман ёдшон метавонам, партизанӣ ёд метавонам, таки сангда партизанҳое ки буданд ҳамҷода иштирок кардам, ман гуфтам ки таки сангда хо рафтам мекишанд. ё дилу гурдадора аниқ мекунанд, ё установид мекунанд. касе ки ба дили гурда ҳаст, ҳатто авангарди любое ки ба дили гурда ҳастӣ, хеле душок дори, туро установид мекунанд, мекушанд. ё да дар кор не ба дили гурда, ё да нар дар кор не, нарбача ино да дар кор не, ино да зоти нарбача ино да дар кор не. ино ба намедонам ҳамин ранги хитшон ҳамин намедонам тари бошад ки ҳамин тари бошад да, гап зада натонад. ҳамин дар оппозитсия дам ҳаст бисёр инсонҳое ки тарсуанд, тарс доранд ки ҳамхелингое мегиранд ки барошонда ҳамхелинго барошонда истад. ҳамин шатакати ҳам бизанад хеле калаша қапада яке зада монди буд да. ё да нарбача дар кор не, ё нарбачара шум мебинанд, ё ай нарбача метарсанд. на шермарда ё мекишанд, ё шермарда мекишанд, ай шермард метарсанд, ё шермард дар кор нестанд. ман кор кардам қатиҳошон, ман 11 сол кор кардам. ҳама хел метарсанд ки кабинетишда тоқа будро шермард боши ку ина ларзаш мегирад. бо охранош фарёд мекунад ки омна ма фарёд кардосиям вазифа. фаҳмидем? 4-5 кас мешад талпа бад тара фарёд мекунад агар шермард боши. манам хеле фарёд мекард кабинетишда. 3 кас 4 кас мешад